Салом алейкум. Салом алейкум. Таджикистан. Имрӯз ман мехостам шуморо нақл кунам хеле хабарҳои интересна. Аҷоиб, интересно. Хабарҳое ки ҳеҷ кас шуморо нақл намекунад, яки афсӯс ман кора намекунам. Чебаки! Барое ки вақте ки ман тамошо кардам клипи Минора ва Қадами Қурбона, қариб ки рӯза мешикаст. Аҷоиб. Барое ки одамое ки ҳамин клипа сёнка кардагиянд, ҳамин суруда нависондагиянд, монтаж кардагиянд, придумат кардагиянд ҳамин суруда, одамое ки дар ҳамин клип дақл доранд, ба фикри ман ва ё рӯзадор набуданд. Просто нет слов. Выплюнь жвачку и будешь попадать в ворот. Яке гап дар ин ҳамин сабаҳдоро ва ё росте япа бигӯям барои лайк, подписчик, барои вообще ҳамин просмотр, дар YouTube якум шидан, ва ба ҳама чӣ тайёрам. Одаморо ёрдам метавонанд, хайр мекунанд, видео мекунанд. Барои ки дар одамо махлуқам хали видео ва мефора. Дуои нек мекунанд, гапҳои хуб менависанд, комментариҳои тинҷ мемонанд, таъриф мекунанд ҳамин одаморо. Ва конечно же бахшиш не ки маънои хайра ай хотиршон бировардагиянд ҳамин одамои хайркун. Знаешь, блин, это так, вот опять-таки, это так нескромно. Это же праздник, такой должен быть. Типа, делай это, но не снимай, блядь, на камеру. Просто. Если ты хочешь что-то хорошее сделать, почему это обязательно должен быть фотофакт или видеофакт? Просто. Для чего ты это делаешь? И подписать, ставьте лайки. Ва вақте ки ҷамъ кардан подписчика, просмотр, в общем, аудитория ки ҷамъ кардан, дигар чӣ хеле видеое ки бифарошонанд бировардан мегиранд. Ва шумо тамошобино, яъне подписчико, в общем, тамошобино чӣ кор мекунед? Омӯхта шудагин. Вақте ки одам даҳ намуд хатогӣ мекунад, як бор мерава видеои хайр мекунад, тамом ҳамаи гуноҳҳоро шумо мебахшед, автоматически одами хуб мешавад. Вақте ки ӯ подписчик ҷамъ кард, просмотр ҷамъ кард, баъди хайркунӣ, баъди кори хуб кардан, дигар чӣ видеое ки брора, автоматически ӯ видеоам просмотр мегиранд, чӣ хел видеое ки хайр, нек продукти харидан, ҳам хали тему. Не ки гап дар бораи тема нест, гап вообще дар бораи дигар чиай, не ки гапи манам хеле важный буд. Фари, какая разница? Главное, хайр мекунанд ку. Ёрдам метан ку. Окей, ёрдам метан, не ки хотя бы наган ки мисол моро барои худованд мекунем, барои ислом мекунем. Хали гапо наган, чӣ коре мекунанд бикунанд. Ва ман як савол дорам, агон кас хабар гирифтага ҳамун одамора баъди ҳамун хайр, баъди ҳамун оилое ки ёрдам шудан, хайршон кардан, баъди ҳамун видеое ки сёнка кардем дар YouTube партофтен, просмотр лайктона ҷамъ кардем, агонта рафтаген, хабар гирифтаген, авё чӣ хали зиндагӣ доранд, баъди як сетка продукт овардании шумо. Агон кас амора вообще хабар гирифтагиай? Мумкина агон ҷавоб дамо да тамошобино. Опа! Конечно же, не, чӣ дар кораи ӯро хабар гирифтам, вақте ки ҳозир темаи Қадами Қурбон рафтестай. Ҳозир дар тема Қадами Қурбона ва хубтараш, чем як каса рафтан ёрдам додан ва видео кардан, темаи навзая, просмотри хуб мегирад, не ки видеои Қадами Қурбон просмотрои тинҷ мегирад. Конечно. Ана вақте ки Қадами Қурбон аймода рафт, ҳеҷ наёфтан сёнка кардан ва шумо дар нишон битан просмотрро бигиранд, чӣ кор мекунанд? Правильно. Хайр. Хайпанем немножечко. Хайр мекунанд, сум ҷамъ мекунанд, айёми худо гап мезананд. Мино голи буд, сёнкаш кардан, пардон, дар интернет, ай хотиршон меброяд, хай майли голи набуд, поле голи буд. Бахшиш. Хай видео дама мефора ку. Да шумо да фаран дора одамо духличниян, дуруян ёки дуруян нестан, ирӯзи хали видео мекунанд, пагаи хали нормальне. Лично ман дар Қадами Қурбон ягон хел претензия, ягон хел гапи лишни надорам, барое ки ӯ зиндагии хеча ҳозир управлят накардастай. Ва мехоҳам бигӯям ки на ба ёрдами ҷонибек хест, на ба ёрдами дигар одам. Ӯ пеши ҳеҷ чизоро замити буд, пеши ҳеҷ чизо дар халқ махқул буд, ҳама тамошош мекард, ҳама гӯшош мекард, асобина одамои деҳа. Ман ягон гапи лишни гуфта нестам, просто бисёртар дар одамои деҳа махқул буд ва ҳозир ҳамон хел махқул ҳастай. Не ки як-ду хатогии дигар бикунад, шале ки хатогӣ кард ва сабабш ман видеоро запис кардастам, ба фикрам дига одамои деҳарам гӯшам намекунанд. Бахшиш акаи Қурбон не ки худат фикри хута ҳозир надорӣ ва зиндагии тра дигар одамо управлят кардастанд. На данный момент шумо акаи Қурбон ранги инамеен. Ва ман шумо хеле хафа кардани нестам, ман просто гуфтаниам ки шумо задестен ҳамун синтезатортона,
неки ай боло шуморо управлят кардистанд. Дар тори сари шумо одамое ҳастанд ки хичона важне мегиранд ва рост я пабгум агар ки одамои камбағал намешид, одамое ки мисол одамои бечорае ки мисол зор буданд дар нон, дар хона ва дар чиз, агар ки ӯ намешиданд ёра ҳеч ка намешунохт. Одамое ки шумо зихатишон сара кор кардистен, шуморо ранги инструмент истифода бурдастиянд ва сум кор кардистиянд ёки просмотр, лайк. В общем, гап да чи нест, мумкин ки шуморо сум бигирен, мумкин ки шуморо сум битан, мумкин ки натан. Просто шумо на данный момент намедонед чи ай YouTube то охира, намефаҳмед чи ай, барои чи ай просмотр, лайк, подписчика, монетизация ва дигар чизое ки мисол майда-чайдаша ки намефаҳмед ва шумо на данный момент важни ай да саҳна будан, яъне да публика шуморо мисол мешиноса ранги ситора, шумо да ҳозир аз ҳами бас ай. Ва конечно баъди чанд вақт шуморо сум талаб мекунед, суми бо бисёртар, суми ки мисол шумо на самом деле заслуживат мекунед. Леки ман просто мехоҳам бигӯм ки ҳамаш ай би хитона, шумо хитона марионетка карден, марионетка неми хали куклара меган, куклае ки ба сима, ба банд управлят мекунанд зиндагиша. В общем, шумо нами марионетка ина, а и одамое ки управлят мекунанд шуморо. В общем, мақсади видео чикали ки ман гуфтам як савол ай. Мақсади ами веса мёзи гамзанима як савол дай. Ва ин савол конечно аяк ман нест ай. Ай ҳамаи халқи тоҷико, ай ҳамаи мухлисои Қадами Қурбон, ай мухлисои Мино, чӣ хел имони шумо да розигӣ дод ки дар моҳи шарифи Рамазон ҳамхали кадрҳоро сиёмка кунед ва бимонед да YouTube пешкаши тамошобино кунед. Рост я пабгум ҷои ханда нест, ки хуже чем один нисбата реклама кардан. Ман просто комментарияи ҳамаи видеои шуморо хондам, тамошо кардам. Просто комментарияро бинед ва хитон чӣ фикр мекунед ҳами режиссёр, оператор, соҳиби идея, байда нависондагӣ, в общем ҳам командае ки ҳами темаро ташкил карден дар моҳи шарифи Рамазон ба фикри шумо ҳами пиша дар кор буд. Даже агар ки шумо рӯзадорам набошен, намозхонам набошен, пиша исломам дур бошен, не ки уважение ба дигар одамо бояд бошад, как дар мардуми мусулмон ёки намедонам ба пиша просто одамо, просто да одамо ки ҳамиму хотя бы биё накунем, ҳамои дига хай ҳов маълиш имо свитояй, не ки хай хеле ақорашаб кардагиан Минора, Қадами Қурбона, отдельно бо инами одама, отдельно оператора, отдельно режиссера, в общем суруднависа, полни ҳамаро отдельно ақорашаб кардагиан мардум. Ин нишон медиҳад ки одамо недоволнянд. Даже дар 4 сол мешава, 5 сол мешава ман видеоблогерам, маро иқадар ақорат карда ки напудам чем да як ролик шуморо. Одамо просто ҳама чида бовар мекунанд. Любой видео мекунанд ва дусе калимаи исломӣ қуш мекунанд, тамом. Так, срочно мо бояд агон видео кунем, агон хайр кунем. Одамо хотишон бро и касяки кадаги мора. Так, ҷамъ шидан дар корай. Барои ҳавай. И конечно ҳамон ситуация зурай. Любой каса ёрдам мета кадоме ки дар YouTube агон хатогӣ безеб кадагай, просто ҳам хеле видео бика бо даже подписчик ҷамъ мекунӣ. Вақте ки агар сангшапакат кариста бошанд мардуми YouTube. Ман лично против мусиқӣ ва санат панат нестам. Ман лично фарқ надорад ки чӣ хеле суд мехона, ки чӣ кор мекунад, не ки и уже слишком ай дар моҳи шарифи Рамазон. Хотя бы агон киртаи атлас намепуши. Шероспоча нормальнее ку. Не, ну конечно, ман нагуфтам ки хита типа манашка кун, не ки хай қалан просто одамо рӯзадоран хичунан дур кардистиян, не ки шумо дадурини чашми одамо дохтестен. Конечно, шумо мегӯед ки хай нафрошона тамошо накунанд охи. Конечно, ҳо ман дар ин чизам бо ҷавоб дорум дар ҳамин гапи шумое ки хитон ба хитон ба мегӯед ки хай нафрошона тамошо накунанд, ҳеҷ кам маҷбур накунанд ку. Окей. Агар ки маххул мешид 400 000 одам тамошо намекард. Якимаш айтани 400 000 одам шумо ҷавоб метиҳед дар назди Худо, а димаш ки ҳам интизор буд суруди Қадами Қурбона нормалниша. Конечно, Мино худаш суруд бихона, ҳеҷ кавро тамошо намекуна. Қушка дар номи видео Қадами Қурбон автоматически просмотр мегира ва ҳамаи мухлисои интизор буданд агон суруди нормалнира. Аммо чӣ дидем, танаи Минора
косметикаи дешевира ба фикрам тра чум оператор макияж кардаги буд, намедонам китра макияж кардаги буд. В общем, ганда непрофессиональный. Ака нашуд хатогии клипи ки уже 10 аз видео карда, и уже отдельно темай овози оператор, овози одамо омадеста пишти камера. Короче, фигня. Просто лично мада чихали ки бисёр одамо да хар кардаги буд ки наход дар моҳи шарифи Рамазон ҳамхали клип рорен. На самом деле маънои в общем гапои маро фаҳмиден, ё ки клипа удалит кунен, ё ки айсарака съёмка кунен нормально, хотя бы бо чанд хатагиётона исправил мекунен, зато халқ доволен места, яъни мухлисои Қадами Қурбон, мухлисои Мино агар бошанд, мисол ва ё бо хисантар мешаванд ва бо 400 ё ки 1 миллион бо просмотри дига мегирен, шумо дамбои плюсай. И фикр накунед ки мисол типа бахили ё ки ягон чизи дига вообще мада эми тема неинтересная, ма вообще тамошо намекунам даже эми чиза, просто ма дар рои кадаги будам чанд кас фарик дар бораи ман дидам ба Саева кади, чипа дар бораи видео намекунем, вроде бы равносильни гуноҳай ку типа рон хабардор. Ман фикр мекунам ки ё ки клипа айсарака кунен, ё ки удалитш кунен, хеле хубтар мешава. Суруда просто ба ягон картинкаи сурати Қадами Қурбон бимонем беста. Нормальный сурудай, в принципе, хайка даже агар ки хайка нормальный чихе, просто агар ки бигирем ай сурудои дигар одамо. Алло, ҳаҷон ту чӯ кади занг мезанӣ, мекиши телефона зангат мезанам, номерот киштагия ёхи. Нормальный, чем ози ки шумо дидем. Бирох бародаро ман фикр мекунам ки хай хитон бо тамошобинен, хитон агар ки просто гапи ман махкултон боша ки ёки ролика удалит кунанд ёки айсарака кунанд, просто баҷиқен лайка, акадоим да кам чихели буд намо хе махкулай, баҷиқен дизлайка ва мо мефаҳмем ки чӣ фикр дора. Ва ин ролика партоен дар ҳамон одамое ки сёмка кардагиам. Ма агон казда лично ҳамон одамода претензия надорам. А беғарзи ҳами клип.